дуруд мегӯем ба шумо тамошобиёни азизи телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ. нашри навбатии барномаи таҳлилии бозрасро аз ноҳияи рӯдакӣ пешниҳоди шумо менамоем. дар барнома моро ҳамроҳӣ мекунанд намоянда аз кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон Шамшод Исмоилзода ва намоянда аз милисияи сайёҳӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон лейтенанти калони милисия Дилшод Абдулҳақов. шумо низ бинандагони азиз моро тӯли барнома ҳамроҳ бошед. меравем. ҳангоми ворид шудан ба ҳудуди ноҳияи рӯдакӣ ва ҷамоати шаҳраки Сомониён шоҳиди роҳи мумфаршу ҳамвор ва дарахтони сарсабзи шафати роҳ гардидем. ҳоло ки фасли баҳор асту мавсими кишту кор, аксар заминҳои ҳудуди ноҳия аллакай барои кишти баҳорӣ омода карда шудаанд. тавре маълум аст, ноҳияи рӯдакӣ ҳамчун минтақаи назди сарҳадии ҳамсоя бо ҷумҳурии Ӯзбекистон ва наздиктарин ноҳия ба пойтахти мамлакат дорои 6 минтақаи сайёҳатбоб аз ҷумла Мағмуруд мувофиқ барои сайёҳати экологию кӯҳнавардӣ ва Эсанбой мувофиқ барои сайёҳати шикорӣ мебошад. дар омадан замон ба шаҳраки марказии ноҳия таваҷҷӯҳи ҳар бинандаро монументи зебои рамзии кураи замин, харитаи Тоҷикистон ва ҳафтситора ки нишон аз истиқлоли комил ва эътирофи Тоҷикистон ҳамчун миллати бо таъриху фарҳанги ғанӣ аз тарафи ҷомеаи ҷаҳонӣ мебошад ҷалб менамояд. аз тарафи рост боғи фарҳангии фароғатӣ ва аз тарафи чап бошад яке аз бозорҳои марказии ноҳия ки бо меъмории баланди миллӣ бунёд гардидааст, маркази ноҳияро зеб медиҳад. аз монументи рамзӣ каме болотар тарабхонаи овозадори ноҳия ва дар қисмати рости он болотар аз роҳи мошингузар чойхонаи пурнақшу нигори миллии ноҳия қомат афрохтааст. албатта ҳар меҳмоне ки вориди маркази ноҳияи рӯдакӣ мешавад, аз ин ҳама иншоотҳои зебою фарҳанги миллӣ таассуроти хубе бардошт мекунад ва ба лоиҳакаши ин минтақаи шаҳрак бешубҳа аҳсан мегӯяд. дар ноҳияи рӯдакӣ 6 та мавзеи сайёҳӣ ҳастанд. 4 та аз онҳо зиёратгоҳҳо мебошад. 2 таи онҳо, якташ мавзеи сайёҳӣ ва сайёҳии Мағмуруд ва дигараш мавзеи шикории Эсанбой мебошад. бисёр мардуми сайёҳ, мисол шаҳрвандои хориҷӣ ба шикори мавсимӣ ба онҷо ворид мешаванд ва ба тамошои онҳо мераванд. мавзеи Мағмуруд ки аст, ин мавзеи солимгардонӣ, экологие ки мисол аз ҷиҳати ҳам экологӣ ҳам солимӣ беҳтар аст ва хубтар аст барои шаҳрвандои хориҷӣ, барои шаҳрвандои худи ноҳия ё шаҳрвандони мамлакат. хатсайрое ки аз тарафи кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон пешниҳод мешаванд, дар асоси мо дар асоси ҳамон хатсайрҳо фаъолият мекунем. шаҳрвандои хориҷӣ ё шаҳрвандои ҳудуди ноҳия мамлакат ба мавзеъҳои сайёҳии мо мебиёянд, мисол барои сайру гашт, барои солимгардонӣ, барои табобату дигар ҷойҳо омада мо дар тибқи ҳамон нақша кору фаъолият мекунем. инак мо барои аз наздик дидан кардан бо фаъолияти ин иншоотҳои фарҳангию хизматрасонии ноҳия ҳамроҳ бо намоянда аз кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон, милисияи сайёҳӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон ва намояндаи бахши сайёҳии ноҳия ба боғи фарҳангии фароғатии ноҳияи рӯдакӣ омадем. бояд қайд намуд ки боғи мазкур 26 октябри соли гузашта аз тарафи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомайёр Раҳмон ифтитоҳ гардида буд. дар муддати 4.5 моҳи фаъолияти боғ он ҳамчунон ободу зебо нигоҳ дошта шуда, дар назар аст ҷиҳати дастгирии ҳунармандони ноҳия дар гӯшаи аллакай муайяншуда растаи ҳунарҳои мардумӣ ва дӯкони армуғонфурӯшӣ таъсис дода шавад.
сипас мо аз чойхонаи миллии ноҳия ки дар шафати боғи фарҳангӣ фароғатӣ ҷой гирифтааст дидан кардем. тавресои мулки чойхона ба мо гуфт бо сабаби корҳои таъмирии чойхона 2 рӯз боз фаъолият надорад ва бояд ба зудӣ корҳои таъмирии чойхона ба анҷом расонида шавад. сабти нашри навбатии барнома ба моҳи шарифи рамазон рост омад ва чун одат бештарини ошхонаҳо фаъолияти худро пурра ё қисман қатъ мекунанд ва ё ба таъмир машғул мешаванд. ба таъмир пардохтан албатта хуб аст, аммо боз беҳтар мебуд ки тарабхонаю ошхонаҳои миллӣ бахусус чунин чойхонаҳои миллӣ ки муаррификунандаи фарҳанги бою ғанӣ ва ҷалбкунандаи таваҷҷӯҳи меҳмонону сайёҳон ҳастанд, фаъолияти худро идома медоданд. тавре маълум шуд тарабхонаи ноҳиявӣ низ ба корҳои таъмирӣ гузашта муваққатан фаъолият надорад. ба ин монанд дар идомаи сабти барнома дар кӯчаҳои марказии шаҳрак низ фаъолият надоштани бархе аз ошхонаҳоро мушоҳида намудем. одатан назди бозорҳои марказӣ анбӯҳи одамон ва танбашавии нақлиёт аз ҷумлаи мушкилоти муқаррарӣ аст, аммо ин ҷо назди бозори бо меъмории баланди миллӣ сохта шуда чунин ҳолат қариб ки ба назар намерасед. тавре маълум гардид бозори мазкур пурра ба фаъолият шурӯъ накардааст ва чанде аз дуконҳои мавҷуда ҳанӯз холиянд. айни замон дар ин бозор асосан асбобҳои маишӣ ва маҳсулоти сохтмонӣ хариду фурӯш мешавад. хуб мебуд ки дар ин бозор инчунин фурӯши маҳсулоти хӯрокаю пӯшока ба роҳ монда шуда растаи ҳунармандиву нуқтаи армуғонфурӯшии миллӣ таъсис меёфт. сипас мо аз вазъи иншооти дигари мавриди таваҷҷӯҳи сайёҳону меҳмонон қарор дошта осорхонаи таърихии мардумшиносии ноҳияи рӯдакӣ дидан кардем. осорхона, китобхона ва маркази эҷодии кӯдакону наврасон дар маркази ноҳия дар як бино ҷойгир шуданд. ин ҷо роҳрави гирду атроф ва худи бино ба таъмир эҳтиёҷ дорад. хуб мешуд ки масъулин ҳарчи зудтар аз пайи таъмиру тармими бинои осорхона, китобхона ва маркази эҷодии кӯдакону наврасон мегардиданд, зеро ин иншооти таърихиву фарҳангӣ пеш аз ҳама муаррификунандаи таъриху фарҳанги мардуми ноҳия аст ва ҳар меҳмон ё сайёҳе ки ба ноҳия ташриф меорад ва мехоҳад бо таъриху тамаддуни он ошно шавад, ҳатман аз ин бино дидан мекунад. сатҳи хизматгузориву роҳбаладии осорхона низ беҳбудӣ мехоҳад. ҳамин тавр мо ба ошонаи дуюми бино баромада бо маҳсулоти ҳунармандии маркази эҷодии кӯдакону наврасон шинос шудем. ин ҷо як синфхона пурра бо маҳсулоти дастӣ оро ёфта беҳтарин эҷодиёти наврасон гирдоварӣ шудааст. чуноне аз маркази эҷодии кӯдакону наврасони ноҳия иттилоъ дода шуд, аз ин ҷо меҳмонону хоҳишмандон метавонанд маҳсулоти омодашударо ҳамчун армуғон харидорӣ намоянд ки ин зарурати таъмири бино ва роҳрави атрофи онро боз ҳам дучанд мегардонад. хуб мебуд ки маҳсулоти омодашудаи ҳунармандони марказ барои фурӯш ба дигар ҷои мувофиқ, масалан бозори бо меъмории баланд сохташудаи ноҳия ки то ҳанӯз дуконҳои холӣ дорад, бурда шавад. сипас мо аз кӯчаҳои марказии ҷамоати шаҳраки сомонёни ноҳияи рӯдакӣ дидан кардем. ин ҷо чашмамон ба якчанд чароғпояҳои таъмирталаб ва симҳои баромадаи онҳо расид ки метавонад махсусан барои кӯдаконе ки ин ҷо бозӣ доранд хатарнок бошад. аввали соли гузашта ба гурӯҳи эҷодии муассисаи давлатии телевизиони сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ ҳангоми таҳияи барномаи диёр аз ноҳияи рӯдакӣ иттилоъ дода буданд ки сохтмони меҳмонхонаи замонавӣ дар маркази ноҳия дар назар дошта шудааст. охири соли гузашта сохтмони меҳмонхона бо ташаббуси як нафар соҳибкори маҳаллӣ лоиҳакашӣ шуда оғоз гардидааст ки аз рӯи лоиҳа хеле намуди зебою замонавӣ дорад ва дар маркази ноҳия ҷой гирифтааст. ба мо аз шӯъбаи меъмории ноҳия хабар доданд ки тибқи лоиҳа бино аз 5 ошёна иборат буда, қабати якуму дуюм барои марказҳои хизматрасонӣ ва дар ошёнаҳои боқимонда бунёди ҳуҷраҳо пешбинӣ шудааст. дар саҳни меҳмонхона бошад таваққуфгоҳ низ ҷойгир карда мешавад. аммо ҳангоми дидан кардан аз сохтмони меҳмонхона чунин аҳволро дидем. дар ҷои сохтмон ягон нафар аз сохтмончиён ва ҳатто масъуле ҳам пайдо нашуд. сабаби қатъи сохтмон номаълум боқӣ монд. хуб мебуд ки масъулини сохтмони меҳмонхонаи ноҳиявӣ бепарвоӣ зоҳир накарда бинои меҳмонхонаро сари вақт сохта ба истифода медоданд. бо вуҷуди наздик будани шаҳри душанбе ба ноҳия зарурати сохтмони меҳмонхона
аз байн намеравад. дар давоми рейди муштарак дар кӯчаҳои марказии ноҳия мо шоҳиди қуттиҳои партоби пуршуда ва инак танбашавии нақлиёту анбӯҳи одамон гардидем. мувофиқи маълумотҳои оморӣ дар ноҳияи рӯдакӣ наздики 400 000 нафар аҳолӣ зиндагӣ дорад ки аз рӯи камфаъол будани бозори даромадгоҳи шаҳрак маълум мешавад ки аксар сокинон аз бозори марказӣ харидорӣ мекунанд. назди бозори марказии ноҳияи рӯдакӣ ганҷ мо шоҳиди ҳоли бетартибии нуқтаҳои савдои гирду атроф ва анбӯҳи одамони дохили он гардидем. маълум аст ки ҳудуди ҷойгиршавии бозор тавони ғунҷониндани ин қадар харидору фурӯшандаро надорад ва ҳангоми садама ё сӯхтор баровардани ин қадар одам душвор мегардад. табиист ки бо чунин шароит дигар имкони таъсиси нуқтаи армуғонфурӯшӣ дар бозор намемонад. хуб мебуд ки масоҳати бозори марказии ганҷ васеътар ва ё қисман ба бозори дар даромадгоҳи шаҳрак буда кӯчонида мешуд. қоидаҳои санитарию гигиенӣ низ дар ин бозор ислоҳ мехоҳад. аз миёни анбӯҳи одамони харидору фурӯшанда гузашта ба назди дӯкони як нафар оҳангар омадем ки ба омодасозии асбобҳои рӯзғори хоҷагии халқ машғул аст ва маҳсулоти тайёрашро боз ба дигар дӯконҳои ҳамсоя барои фурӯш медиҳад, зеро асбобҳои омодакардааш дар бозор талабот доранд. ман ҳафтум наслам ки ба ҳамин касби оҳангарӣ давом додистам. 15 сол зиёд шуд ман дар ин ҷо фаъолият мекунам. чӣ хел фармоиш метиҳад ман худ иҷро мекунем. чанд сол буд ки танӯри бобогӣ мо фаъолият мекардем. ҳоло мо танӯрамона замонавӣ сохтем, ба қуввати барқ кор мекунад. инчунин ба ангишт кор мекунем. асбобҳое ки мо тайёр мекунем мақсад барои ҳамин деҳқоно, барои ҳамин киштикоро, барои ҳамин асбобҳои рӯзғор истифода мебаранд. бо қарори ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ҷиҳати дастгирии ҳунармандон онҳо айни замон аз якчанд имтиёзҳо бархурдор ҳастанд. хуб аст ки чунин ҳунармандон аз тарафи ҳукумати шаҳру ноҳияҳо низ барои рушди соҳаи сайёҳӣ ва ҳунарҳои мардумӣ дастгирӣ карда мешаванд. чунин мушоҳида кардем, танбашавии нақлиёт асосан дар назди бозор ба назар мерасад. бар зами танг будани роҳ нақлиёти мусофиркаш низ дар байни роҳ истода ронандагон ба савор кардану фаровардани мусофирон машғул мешаванд. дар пайи пайгирии ин мушкилӣ мо аз лоиҳаи якчанд биноҳои навбунёди истиқоматӣ дидан кардем, зеро тавре мушоҳидаҳо нишон медиҳанд дар маркази ноҳия сохтмони чунин биноҳои хуштарҳу замонавӣ дар авҷанд ки ин албатта хуб аст ва боз беҳтар мебуд ки ин биноҳо ҳама дорои таваққуфгоҳҳои назди ва ё тахтхонавӣ бошанд. чуноне маълум шуд аксари биноҳои баландошона дорои таваққуфгоҳ ҳастанд ва умедворем бо мавриди баҳрабардорӣ қарор доданашон мушкилоти танбашавии роҳ дар ноҳия пурра аз байн хоҳад рафт. хуб мешуд ки дар ноҳия як таваққуфгоҳи алоҳидае мешуд ки ҳам танбашавии роҳҳо аз байн рафта шавад, ҳам бемамоният рафтуомад хуб шавад. дар назди бозорҳо аст, дар назди марказҳои савдо аст, дар назди биноҳои баланднишона аст, талабот ба ҷойгоҳ сохта шавад ва ба маврид истифода бурда шавад. мушкилоти дигари нигароникунанда ин партобгоҳҳои пуршудаи назди маҳалҳои аҳолинишин ва сагҳои дайду мебошад ки мебояд масъулин нисбаташон бепарво набошанд.
ҳамин тавр пас аз рейди муштарак бо намояндаи кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон, милитсияи сайёҳӣ, вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон ва бахши сайёҳии ноҳияи рӯдакӣ чунин хулосаҳо бароварда шуда барои ислоҳашон тавсияҳо дода шуд. ҳамин тавр баъди бозӣ намудан аз иншоот ва дигар инфраструктураҳои сайёҳӣ ва норҳои мардумӣ ноҳияи рӯдакӣ ҳамроҳи намоянда аз милитсияи сайёҳӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон, гурӯҳи эҷодии муассисаи давлатии телевизионии сайёҳӣ ва норҳои мардумӣ ва бахши сайёҳии ноҳияи рӯдакӣ як қатор камбудиҳои ҷойдошта ошкор гардида ба масъулини сохторҳои дахлдори ноҳия пешниҳоду тавсияҳои худро додем ва умедвор ҳастем ки дар кӯтоҳтарин фурсат ин камбудиҳо бартараф карда мешавад. имрӯз аз тарафи барномаи таҳлилии бозрас ва намояндаи кумитаи рушди сайёҳӣ назди ҳукумати ҷумҳурии тоҷикистон ва милитсияи сайёҳӣ вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии тоҷикистон зимни боздид кардан аз иншоотҳо ва аз инфраструктураҳои сайёҳӣ камбудиҳое ки ошкор карда шуд кӯшиш менамем ки бо мақомотҳои дахлдори ноҳия камбудиҳои ҷойдоштаро дар кӯтоҳтарин муҳлат бартараф намоем. умедворем ки масъулони сохторҳои дахлдори соҳа баҳри татбиқи амалии стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 ва амри президенти ҷумҳурии тоҷикистон дар бораи таъсис додани гурӯҳи кории ҷумҳуриявӣ барои рушди сайёҳӣ, ҳунарҳои мардумӣ ва ташкилу назорати корҳои ободониву кабудизоркунӣ дар вилоятҳо ва шаҳру ноҳияҳо, инчунин боз ҳам ободу зебогардонӣ, боло бурдани сатҳи хизматрасонӣ ва муҳайёсозии шароити қабули арзандаи сайёҳон чораҳои мушаххас андешида, ноҳияе ки пойтахти тоҷикистон ро дар оғӯш дорад, дар беҳтарин тарҳу шакли дилфиреби замонавию муосир ба ҷаҳониён муаррифӣ хоҳанд кард. биёндагони азиз, дар ҳамин ҷо нашри навбатии барномаи таҳлилии бозрас аз ноҳияи рӯдакӣ ба поён мерасад. ёдовар мешавем ки мақсад аз таҳияи барнома на танқид, балки бедорнамоии ҳисси масъулияти масъулони сохторҳои дахлдор ҷиҳати татбиқи амалии стратегияи рушди сайёҳӣ дар ҷумҳурии тоҷикистон барои давраи то соли 2030 мебошад. бо умеди саломатию, сарбаландӣ ва саодатмандии шумо то барномаҳои оянда, хайр, ҳамеша тарафдори созандагиву ободониҳо бошед.